тоҷикистон аз кишварҳои ташаббускори ҷаҳонишавии иди байналмилалии наврӯз маҳсуб гардида маҳз бо ибтикори асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат эмомули раҳмон ин ташаббус ҷомеъ амал пӯшид. Дар донишгоҳ ба ифтихори ин ҷашн санаҳои 15 то 18 март барномаҳои рангини фарҳангии факултетҳо ва фестивал-озмуни фурӯғи ҷавонӣ ташкил гардиданд. шарҳи бештари ҳамкорунамон дар ин хусус. наврӯз иди байналмилалӣ эълон шуда, ҳар сол дар тоҷикистон ва кишварҳои ҳамҷавор ин ид ба таври расмӣ пуртантана ҷашн гирифта мешавад. дар доираи иди бошукӯҳ ташкил шудани чорабиниҳои рангини идона аз анъанаҳои бостонӣ маҳсуб ёфта, ҳамзамон аз фарҳанги бои моддию маънавӣ аҷдодӣ дарак медиҳад. наврӯз воқеан ҳам яке аз падидаҳои муҳимтарини фарҳангӣ на танҳо дар тамаддуни эрониён, балки дар тамаддуни ҷаҳонӣ ҳам маҳсуб мешавад. ва беҳуда нестем ки чандин сол қабл бо қарори махсуси ЮНЕСКО наврӯз ҳамчун як падидаи фарҳангии арзишманд барои тамаддуни ҷаҳонӣ ҳукми иди ҷаҳониро қабул кард ва дар сатҳи ҷаҳон имрӯз наврӯз таҷлил карда мешавад. наврӯзи имсола ҳам мисли наврӯзҳои дигар инқадар фархундапай аст ва имрӯз мо дар ин майдон бо камоли мамнуният ин рӯзро бар якдигар табрик мегӯем ва манам аз ин фурсати муносиб истифода бурда тамоми мардуми шарифи тоҷикистон ва вилояти овозадори суудро ба ин муносибат табрик мегӯям ва орзу мекунам ки пеш аз ҳама ин фазои тоҷикистон фазои сулҳ бошад, осмонаш сабз бошад ва зиндагии мардуми мо мисли наврӯз ҳамеша хушҳол баҳор бошад. ба ин муносибат дар донишгоҳ дар арафаи наврӯз силсилаи чорабиниҳо роҳандозӣ гардиданд. оғӯши пур аз ёсума хуш омадӣ наврӯзи ман, ороста ин боғу чаман хуш омадӣ наврӯзи ман, муҳри ҷавонӣ мезанӣ андар замини қалбҳо, бо ишваҳо бо як сухан хуш омадӣ наврӯзи ман. тибқи нақша озмун байни дастаҳои факултетҳои инноватсия ва телекоммуникатсия, бизнес ва идоракунӣ, сиёсатшиносӣ ва муносибатҳои байналхалқӣ, ба ҳисобгирӣ ва андоз, молия ва ҳуқуқшиносӣ давоми 4 рӯз бо ҷалби доираи васеи устодону муассилин доир гардид. дастаҳои факултетҳо дар фестивал озмуни фурӯғи ҷавонӣ бо шартҳои табрикоти наврӯзӣ, рақси якка, саҳнача, суруди якка, хондани бадеҳа, навохтани асбобҳои миллӣ, намоиши либосҳои миллӣ, дастурхони наврӯзӣ ва рӯзномаи деворӣ қуввоозмоӣ намуданд. аз рӯи шартҳои алоҳидаи озмун факултетҳои зерин беҳтарин дониста шуданд. табрикоти наврӯзӣ факултетҳои молия ва ҳуқуқшиносӣ, суруди якка факултетҳои молия, сиёсатшиносӣ ва муносибатҳои байналхалқӣ, иҷрои рақси якка, молия, бизнес ва идоракунӣ, навозиши асбобҳои халқӣ, сиёсатшиносӣ, инноватсия ва телекоммуникатсия, намоиши либосҳои миллӣ, факултетҳои молия ба ҳисобгирӣ ва андоз, ороиши дастурхони наврӯзӣ, факултетҳои ба ҳисобгирӣ ва андоз, инноватсия ва телекоммуникатсия, иҷрои бадеҳа, факултетҳои сиёсатшиносӣ, бизнес ва идоракунӣ, газетаи деворӣ, факултетҳои бизнес ва идоракунӣ ба ҳисобгирӣ ва андоз, намоиши саҳнача, ҳуқуқшиносӣ, бизнес ва идоракунӣ. аз рӯи натиҷаҳои иҷрои шартҳои умумӣ давраи якум фестивал озмуни фурӯғи ҷавонӣ дастаҳои факултети ҳуқуқшиносӣ мақоми аввал, факултетҳои молия, сиёсатшиносӣ, инноватсия ва телекоммуникатсия мақоми дуюм, факултетҳои бизнес ва идоракунӣ ба ҳисобгирӣ ва андоз сазовори ҷойи сеюм дониста шуданд. озмун санаи 18 март ҷамъбаст ва ғолибон ба ифтихорномаҳо сарфароз гардонида шуданд. ҳамчунин ҷомеаи меҳнатӣ ва донишҷӯёни донишгоҳ санаи 21 март дар чорабинии идонаи наврӯз дар маркази шаҳри хуҷанд бо оростани хони наврӯзӣ ширкат